Бықана ҳардуш? Ҳардиш бародаро бықан. Чанд ҳазорш гуфтӣ ра? 4000 сомонш мега ин бықара. Салом алейкум. Сортавоя мега 4000 сомон. Иша чанд гуфтӣ ака? Ишам 4000 сомон мега, бо савдо мешавад. И бозор ягон нарх шукар ака? Бозор чанди шука? Ёра бозор чанди кар ака? Бозор баш намедонам иша варч кеса. Иша 3000 3500 кайса, соҳиби иш оли нест. Бародаро иша 4000 сомон. Ина бародаро, ё бақачаана ҳарду? Ҳардуш бародаро ғанаҷинан. Чандишу гуфтӣ? Ира 27 буда муомила дорад. 2700 сумишу мега бародаро, бо савдо мешаванд. И бозор чанди шука? Бозор 24 кадеса 93 мак. 2400 бозор кайса шу бародаро, ина ахтон бинед. 2400 да дудагишуне 2700 шу мега. Ина бародаро ғанаҷини ёшак 5000 сомониш мега. 5000 сомонӣ. Иша чанд гуфтӣ ака? Ишам ғанаҷина ё? Ишам бағза ё? Ғанаҷини бағза бародаро, иша 5 иша 5 иша 5. Ишам 5. И бозор чанди шука? Бозор чанди шука ака? 4800 кардиам бародаро, иша 4400. Уша чи ака? Не, шумо чандиш мегӯед? 5. Ушам бағзай бародаро, 4800 бозор кардиша. Ина бародаро, иш бақача. Иша 43 гуфтӣ тағои ҷон? Ха тағои? 4300 сомон мегӯяд бақачара, ғанаҷинам 4300. 4300 сомон шу мега. Иша ғанаҷина 4300 иша. Ина бародаро ғанаҷини ала. Ира чанд гуфтӣ? 4500 сомониш мега. Бозор чанд чикар ягон нарх шукар? Тақрибан чанд чикар? Не, ака 35 кис. Акам 35 кайса, додагиш нест дақиқа. Ғанаҷини ёшак бародаро. Ина бародаро ғанаҷини майдаҳак. Ина чандаш гуфтӣ? 2.5. 2.5 ҷой мешидагиш, ҷой мешидагиш бародаро, 2.5 ҳазор сомонӣ. Ғанаҷини ёшак. Бобиҷон ина чанд гуфтӣ? Бақача, бақара чанд гуфтӣ? 6 мегӯям. 6000 сомон. Бозор чанд шика? Бозор чандиш ка? 5. Бозорда 5000 шикан додагиш нест. 6000 сомонӣ. Ира 2.5 ҳазор сомонӣ. Ина бародаро. Ина бародаро. Не, барои YouTube канал доре, мега нарх навора бифам ина бародаро. Ина бародаро бақа чандиш гуфтӣ ака? 5000 сомониш мега. И бозор чанд шика? Бозорда 4500, 4600 кайсанаш додагиш нест бародаро. Бақа ёшак 5000 сомонӣ нархаш. Ира чанд гуфтӣ ака худа? 45 ғанаҷина ё? 4500 сомониш мега ина бародаро ғанаҷин. Бозорда 3900 кайсан додагиш нест. 4500 сомониш мега. Ина бародаро бақаак ёшак 4700 гуфтӣ? 4700 мега. 4100 бозор кайсасш бародаро, додагиш нест. 4700 мега. Ина бақача бародаро барои боқидан. Ёшак. Ина хара 400 сомон мега. Нара ё мода? Мода ё 400 сомон мега хари мода. 400 сомон нархаш. Пулшам меброри ё? 400 сомонаш мега. Ира чанд меге? Ира хар хутичак майдака 70 сомон. 70 сомониш мега, калонша 400 сом хари мода. Ин дакана 200 сомон мега бародаро. 200 сомон. Ин даканаро 551 ака? 550? 500 шу мегӯянд даканои тоза на? Даканои тозаро 500 сомонӣ мегӯянд. Ин мокиёноши? Мокиён дакан 200 сомон. Дакан 500 сом. Бародаро нархи дакани тозаву мокиён дакани тоза 200 сомон, мокиён дакан худаш 500 сомон. На бародаро мурғовиё калонаш чанд сум калонаш? Калонаш 45 сум. Калонаш 45 сум, майдош 35. Калоноша 45 мега, майдоша 35. Хруста чанд каи? Хруза 45. Хруза 45 сомон мега. Ина бародаро ҳиндукора 200 сомонӣ мега. Ҳиндук 200 сомонӣ. Бозор чанд шукар? Бозор ҳам хела. Тақрибан чанд? Октови савдо кардан надодем. Октови савдо кардан. 200 сомонӣ донаша мега. Ё ҳамаш модаан ё нар? 4 та модаи 2 та нар 200 сомонӣ донаш. 40 сумия ё? Хрузора 40 сомонӣ мега. Савдо мешавад 40 сомонӣ. Ё чи ака? Ё чандиян ака? Сиёҳ қати сирхак. Ҳо. 51 бо арзон мекунад. 50 сум мега. Сиёҳ қати сирхак 51. Ёши? Ёша 41 бо арзон мешавад. Тамошо кун. Ёша 50, ёша 40. Ош фарбитарам просто. Ина бародаро ин калонша 200 сомон мега, иёша дута тамошош кавай великана. Великан 200 сомон калонош, иёша майдоша 70 сомон мега. Чанхай калон розон. И бозор чанд шукара гуна шука? Ёра 150. Калонро 150 бозор кард, додагӣ шунест. 200 сомонӣ шуд аст. Калоноша 140 сомон мега. Майдаши 125. Майдаша 125 мега, калонша 140 сомон. Як бо савдо да як гапу да. Бо савдо мешаванд. И бозор ягон нарх шукар бо 140 сомон. 115 евро калонака, калонша вали нарх накарда буда. Майдоша 115 кан дудагӣ шунест. 125 шумега. Ина хурузои калон калона 70 сумӣ донаша мега. Лобои таша ҷудо кун мега буги. Хурузои калон калона 70 сомонӣ. Ин мурғовиёта чанди? Ҳиндук чанди? Ҳиндукои калон 280 сомон. Ина хурузо ҳамаш 70 сумӣ ай. Лобои ча мега ҷудо кун буги 70 сум ҳиндук қиматтар ай бо.